Силкаи сарпарасти муддакамин дар закрепит кардаги як X мекунем. салому алейкум ба ҳама бардоре ки тамошо карданд қадри шумои канали Шон ТВ. имрӯз уже маълуме ки мо чӣ барномада тайёр кардастем, чӣ барномаро шумо тамошо мекунед, явна маълума ба фикрам ҷавоб дар саволҳои мухлисо. Тамошо мекунем ки имрӯз кӯтоҳака када чӣ намуд саволҳо омаданд. Аму ёген кати барори зор меша бисёр саволҳои мин нашуд ёген. Тоҷикистон бурем. Хитааш дадоре макадён. Барон Беҳрӯз аз чӣ сабаб шуд ки ҳамихелӣ дар миён хеле нофаҳмиё шид? Аз дигар трек бихонем. Ништияк мешид, ака беғайр зарди худат ҳеч кара гӯш намекунам. Меган номи асосиш насиба нест, мақсад меган просто ака насиби ман нашид гуфта барои ҳамин насиба мега ҳамин роста дурӯғ ака дим. Шумо гуфта будем ки кати раллик автоматически фит намешавад. ҳам мухлисот хеле зиёда. ман мухлиси худат нестам. Ака да Москва консерт монданӣ биден. қатъиями навик фит мешава намешава мера гуфтем пурсем бародар. ҳамя савол доштем ам бачатон калон шава янгихтон репхон мешава. Мастер Исмаил ҳамроҳи Баха 84 ҳамроҳи Райн 104 ҳамроҳи Ёген ҳамроҳи МС Шурик ҳамроҳи Стёпа ҳамроҳи МП Чанқашид. хезе барон хонаи шумо омада боша, аз шумо хонаи ваё рафтагӣ бошен. инам хеле саволо бародаро мо кӯтоҳ карда мондагим, айни ҳол пурра ба ҳамаш ҷавоб метем, саволҳорам пурра мефаҳмем ҷавоб боша ва хотиррасон мекунем ки сарпарасти мо як X аст ки дар комментарии ай номи Аҳмади Лексус силкаш закрепит кардаги марҳамат агар бадроен намуда камтарак регистратсия кунен игроманат бозӣ кунен хуб мешава. дарши саломату сарбаланд бошен. мегзарем ба тамошои барнома. Салому алейкум ака Шабоз. Аму тема кати ёген кати барори зор меша бисёр саволҳои мин нашуд ёген. Ва у темае ки ма пиёном ура душа барори боз зор меша ака. мега ки кати ёген темара барори зор мешава ва темаи ма пиёном димчасанекере пичира мега чаҷома имшава маст миомара ҳечи нагу. хоб бародари азизу гироми қадр хидда якчи мегем ки мо наметунем ози бихезем ёвон пеши ёген бирем бигем ё бародар илтимос фита кунем ё ки чӣ кунем. хай мешав далине шумо қачкаб загем дар ибора. в общем основной масъала тема части тема иншалло ки ягон фикршам мекунем бора ки бисёри бад пурсидастам. мегзарем ба дим савол. Салом алейк. Сози ака Шабоз тинҷи хуби саломатиё ама хуба акаҷон. Кору боро ама тинҷ хуб соз пешравиё ама хуба акаҷон. Акаҷон як савол доштем ҳамин савол монда ответ медодӣ ку? гап нестеш бача чӣ бад федаматум обязательно ответот метавонад. Аму консерти Москва даме шид аму чӣ шид миёи акаҷон ё ки Тоҷикистон бурем. Хитааш дадорем акаҷон. Ку аму дамида ответ метӣ ё не? Мо канали хита Шон ТВ даш дад карда местем акаҷон. Я ответи ҳамин мешава ё не ҳамин консерт? Зинда боши акаҷон. Паноҳат ба Аллоҳ. ждат мекунем каналта Шон ТВ да. масъалаи консерт и ай ма вобаста нест бародаро. И если честно ман наметавонам надорам возможност ё шиноси ё ки сумаки хидм барам пеши хидм консерт монда Москва. ин кора бояд акай Мансур мекард. бояд пеши соли намешида ки мутаассифона ман намедонам чӣ бояд до сих пор нашида. лучи брачкаҷон хеле Тоҷикистон треки маёд кардам учама наушники абзада гӯши самолёт давоши биёдадаҷон шид бо қайб Тоҷикистон дар консерта мебини ҷавоб некуд. мегзарем ба саволи дигари. шумо соли хуби саломатӣ хубай беҳтарин фикра ин барномаро кардед. рости гап ман якчанд савол доштам. шумо гӯдед аз 3-4 моҳ пеш ваъда дода будед ки треки ғарибачаи зиндонӣ меброям чӣ шуд братан? ва бояд як саволи дигар ки ози рептиҷӣ батла ташкил кардӣ агар ягон суми мақсад конкрет намонанд ягон суми вазмин монанд батл меброем?
фарқ надорад лирика андера ва ягон репер. хай ҷавоб 16 дорем ака дар амони худо. видеоам қариб 1 минут шид. братишка дурусти гап на овозш асос фами бохчам нишон надода приедам руша эффект задага ҳеҷ гап недодаҷон репери бачаи зинонӣ иншолло ки мешавад чи бане дар фикри ҳамин тема ҳастем гапарост батл не батл мада вообще иҷоза додаги нестам наметонам баромада худ миллионам бутал. салому алайкум шон мсин братум ман туро ранги акии худум медонам афтуш мужики дар ҳаёт не ки аз ту як савол доштам ҳамин муносибати ту байни ту ва хизеб барон беҳрӯз аз чӣ сабаб шид ки ҳамихелӣ дар миён хеле нофаҳмиё шид айб аз ту гузаштига ё айб барон мехостам ҳамира сабабишо фаҳмам баъд ҳамада суол нашуд нофаҳмӣ байни мо барон ягон чи неста и репа и шова ёз ягар мо барона як ҷоя реп бихоним ин интересно мешавад уже дӯстием ба ҳамин хотир мо дар ҳаёт дӯстием дар реп меҷангем гуфти гапо ки реп интересно бошад саломат бошӣ как ака медонӣ тидам раҳмат борам трака годар медонем зинда бошӣ дадам. салому алайкум ака шаҳбоз ман исмоил аз шаҳри душанбе ака хита бисёр дидагим дар студио акаҷон як хоҳиш доштам қатъи айзига трек бихоним ништияк мешид ака беғайр зарди худат ҳеҷ кара гӯш намекунам трек обязательно ошиқӣ боша ака бузург мешава раҳмати калон пешакӣ акаҷон. зинда бошӣ додари азиз исмоил гуфт ном шава фикрам айзик хеле ягон вақт бине мегемаш такози айзиковӣ намерем давини шарти бои берун да борон айзик обшида гатан неста айзик бинемш мегемшад мерем чи мана. салому алайкум ҳамада. салому алайкум акай шаҳбоз. ман се савол дорум тез гав мезанам хай ака худат мефаҳмӣ барои чӣ. ман якум саволи ман ҳамия насибае ки меги дар репад ака меган номи асосиш насиба нест мақсад меган просто ака насиби ман нашид гуфта барои ҳамин насиба мега ҳамин роста ё дурӯғ ака. дуюм саволи ман ҳамия ки як муаммо гуфта будӣ даёд бошад дар скутер будӣ ака пеша клип буд ба фикрам қатъи кадом офизае ҳамн муамморо ака ҷавобшо мегуфтӣ хай барои фаҳмо шидан подписчикҳо дака ҳамн видеоро бо мебуриди мемондӣ мақсад ӯ ҳам ждат доран ҷавоби ҳамура. сеюмш ҳамия ки ака даёд бошад трек хонда будӣ ҳақиқат ном дошт ба фикрам ба се забон тоҷикӣ урусӣ баъд намедонам ба чӣ забон италиянский ё испанский ҳамуро ака переводша мегуфтӣ илоҷиш бошад мисра бо девонаи бад мешид. хайр боқӣ дар паноҳи худо бошен. фибаначи қад шумо буд раҳмат. саломат бош додари азиз фибаначи буд номша намедонам саволи якумгиши буд ки мега насибае ки шумо бараш мекунед номи ӯ дар асл дига чия смисл дар темои ма дамия ки типа ӯ насиби ман нагаштай не додарҷон ӯ номи асосиш насибае не ки баъде ки уже рақосагӣ кор мекунад номша да як ҷо мисол дилиам мега да як ҷо меха мега да як ҷо гулиам мега ҳар ҷода ҳар ном мега. саволи дуюмаш рост мегӯ дар скутер мо истагидем дар питер буд ма гуфтагим қасам ба яки беду дар мобайни ди бесе чоруми 4b5 баҳри мухлис мехонам хеле чи муаммое гуфтагӣ будам додарчон аз нуқтаи назари философия яки беду худованда яъне якав ягонаи худованд ки дуюм инсон дуюмуш нест фақат якав ягонаҳай дар мобайни дии берӯз дии бесе дии бесе и рӯзу шаб дие ҳаст ки се надора ямаи философия ва чоруми 4b5 дар философия бо 4b5 меган 4 китоби осмонира инҷила таврота забура китоби қуръони муқаддаса яъне ки чорум китоби қуръона чоруми 4b5 тақсими 30 када хеле кимчи буд ки мақсад ки ма баҳри шумо ҳам кор кардан метавон ки дар ҳақтум сура мехоним ягон давом мекунем дар намозу мухлиси ма ҳадиси ман қачаз меяд ба муқаддасгирие ки шумо ҳадисин шебинад авре ки ту гуфтагӣ факт ном дора рости гапро ман тарҷума кардан наметавонам ба хотири ки гапои қабеҳ гапои нолозим бисёр дорад мо байниш бародарҷон.
زنده باشی. نه که پروگرام ما در شما باید یک سوال بودی رد جون خیلی سوالی تمام جواب دادیم. بگذاریم با سوال دیگری. سلام علیکم اکای شهباز اکای شون امسی اکای جان یک سوال داشتم تان من بهاد مخلص اشدی ختانم شما گفته بودن که کتی رالیک автоматически فیت نمیشود چی سبب شد که کتی ما شما فیت کردین همین سوال ما در اکای جان اگر ایلوچ باشد جواب میدادین دادر عزیز چی باید ایلوچش نیسته مقصد ایک شدن این پروگرام ما همیه که هم مخلصی مخچه در ارومنی ما بینه مقصد نگه که ما بالندم یا کتگی میکنم میسوزه مقصد هر دیمون در یک گروه نیم در یک ویدیو برابر ایدو باید میسونم ویدیو تای بعد ما اما وقتی که قطیر علی که کتیگری اسمی کن فیت نمیشه و در پریموی فیلم را سوال دادن راست میگوی اما کدام قطیر فیت کردیم راست یا رالی گه کن برا نویس ما گفتم روش فیت نمیکنم ما رالی که پایین اتفتی ندوده که بدم نک خیلی بود دیلم سود هر یک آدم با هر یک کاری که میکنه هر یک گندگی که میکنه بازمی باید کاری خوبه دوره که مردک باید امو خوبیشه باید بیاره این دونست مثلا میگه که نامرد مردی که نامردی خودش بخورش اگه خودم ای کدامش که جواب کنم میبین جوابی که نمیده داریم سلام علیکم اکای شعبو سازن تینجا سلامتی و کور برو تینجا کرچه اکای شعبو استوریا خوندن هر کارای نمرو مگ میگم یک گوداگ میتین چی میتین لرز چق میکنیم پیلوس کدی میزنین 8 کدی میزنین 977 408 7 سراش نخوندن در کلای التماس ده کراچی خیلی گپ چپ نویگری ها انتظاریم نشهر غریبیم اینجا شتگیم مسکو ده باشین دادر من نمره خطا گرفتم نکی در کدر نشان نمیتم برای که خیلی حالت ها بسیار شده که زنگ میزنن اینوی ما گب میزنن مثل از میگم من شانم نمیخوایم قسوم میشه رویش میکنی با میفهمی که کیم که دستو بگذارم که با می خاطر من نمره خط نموندم دایچه پاکش رویست که یک چند استوریا را که زکست کرده گستیم که حاضیرش ده من نمیتونم استوریا خوندن اپیش با روز 14 کنسر دارم و باید کم ترکم باشه تایری من سخت تردیم باشیم زنده باشی میشه با که آینده میشه سلام اکای شان من مخلص از دولت ازبکستانی همسایه هستم التماس درباره مخلصای ازبکستانی هم یگان شعر میخواندی خوب میشد ما از تو امیدوار هستیم التماس میدانی که چگره ها کشاده شد گرانیست کشاده شده از همین سبب اگر میتونید یک تا ترک نغز میشد ما از تو راضی میشیم در ازبکستان هم مخلصات خیلی زیاده غریب بچه ها دربارش سرودها بهترین است ما هم آن را گوش میکنیم گپ نیست برادر عزیز گفتی خودت که برادر همسایه دولت بگذار دوستی و صلح همه وقت جاویدان باشه برادر بین دولت ما بین تاجیکستان بین ازبکستان خب فکری خوب کردی انشالله که میخوانیم چیکار السلام علیکم اکای شعبوز سازی خوبی اکا سلامتی خوب اکا گفتم یا استوریا اکا استوریا میخوندی اکا سمش همه دو رویت میکردم اکا استوریا میخوندی گرامدم مخلص ساختم اکا برادر خودی ما سوال جواب دادیم نشوتی استوریا و فکرم با اثر جواب دادن شاید نیست اما جوابی خطا گرفتگی زنده باشه Салом алейкум бародар шунемси пешаки бугумад ки то есть ман мухлиси худат нестам наворе ки аз шумо диден и овоз надошт ба кадом хотир овоз надошт фақат ба як хотире ки мақсад дар мошин музика мондагӣ бад ютуб меқапа афсоски права мода проблема меша ба ҳамин хотир мо овози ракштем саволиам бародарам ман такрор мекунам худам ки با خودش پاتریزات کنه که میگه باقی که نگفت برادرشان من مخلصی نیستم فقط مخلصی یک رپت مخلصی حیات میره چه ایده از سر تزد و میره یک تا دیگه شام میگفت راستی که با میره خدم دام گرینی معقولای تو چجون وقت باشه تا که قپیده گرایی که جوشی کن گفتن انتخاب کرد در حیاتی فاچه ای
почти 80% ҳаёти химия бародар. На самом деле ам хеле мегзаштам ки мо просто хондимш бародарҷон. Агар дидеса боши дира да комментария бинависи ҳо маҳмудам саволи маъмирот. Бо нагем ки мисол мо саволи дига дадим алиш кардам. Салом алейкум ака. Чиқар инсозен? Коро хубай? Саломатиё? Ака да Москва консерт монданӣ биден чанд қашид аммо консерт мешава намешава аммо консерт чӣ шид? Чанд қашид рижда доштем? Додарҷон шуклонае худо коро зурай саломатирам тенҷай. Ну ин саволам мо ҷавоб додем да диим буд сеим одам буд ҷавоб шудаги будем. Ба ҳамин хатир ҷавоб та ёфта ба фикр муҷай бидетам додарҷон. Салом алейкум акайшон. Мо ҳам тарафҳои ғарибӣ гуфтем як сухан кунем. хати ҳами навик фит мешава намешава ҳамира гуфтем пурсем бародар. Ма гапа марда ки да видео мегум не ман қати навик хонданӣ нестам и ба фикри ма навик хичам бояд барои фит наёя ин намеоя ба дию корое ки кадагиай бояд ки навик ная и фит бояд нашава. Ма хидмам намехоҳам ки ҳами фит бишава. Кур асо шаяб бор бу мекуна ошна. Агар мухлиси навик боши бахшиши неки хай кумиридам хеле падвади кадагиай. Салом алейкум акай Шабос. Тенҷаи хубай, саломатиётон хубай, хонагиё созай. Кам я савол доштам, ам бачатон калон шава, янгихтон репхон мешава. Барои репи ғарибӣ хондагитон гап нестай, раҳмати калон. Репи ғарибӣ барои репи ватан, барои модар, раҳмати калон. Ҳар як тоҷик айсари шизаштагиай ҳамин рӯзо. Барои репи ошиқӣ хондагиётон барои ошиқҳои гап нестай, раҳмати калон. Зинда бошен, дар паноҳи худо бошен. Додарҷон ҳои шукронаи худам масоз хонагиҳо ҳама тарафа хуб ранги вақт хел кардам бачаи тавои мебратан чанд қашид надидаем ама пурсим ки эсти зинда боши раднеҷону хоб чӣ хел бугум нашод репое ки раҳмат гуфти саломат боши братан мо хела шодем ки шумода маъқул шудагия не худо бачаам калон шава касби мана нагира ранги ман нашава худо. Салом алейкум муҳтарам шонамси яъне кароли реп ака. Мо мухлисо аз шумо чӣ интизорем акаҷон? Фид ҳамроҳи Мастер Исмаил, ҳамроҳи Баха 84, ҳамроҳи Райн 104, ҳамроҳи Йоген, ҳамроҳи МС Шурик, ҳамроҳи Стёпа, ҳамроҳи МП чанд қашид қатиш фит нест, ҳамроҳи МП жда дорем. ва ба акаҷон як диси конкретна шахсоне ки намехоҳанд шуморо дар репи тоҷик дидан як диси конкретна против ҳамё мехондӣ боқӣ сарбаланду обод бошед. Додарҷон зинда бошӣ. Аввалаш ки раҳмат барои фикри хита гуфтан то што как кароли репи нимат кардем ара анна ки дамихамем ки репи мо карол надорам ва ман каролам нестам дар репи тоҷик. Баъд агар адуҷон ман қабилам ки и сухани хидматкарӣ иҷро намешава агар ман гапитра бигирам агарам 2019-2020 фақат фит кунам репи тоқа накунам братанҷон ба ҳамин хотири қадар будам қати китоб фитдеси намеша додарҷон қати бахаш мешава пеши Исмаилш рафтаги будем бояд мешид на видео кадар то што проекти ма мақулш натешкила ки Исмаил в общем отказ кардия и дигар шама намефҳам нозу дигарро музовраш мекунем салом бошед. Салом алейкум ака Шаҳбоз. Як савол буд. Масалан шумо мегӯед ки мо фақат дар реп меҷангем зидди якдигар, а так дар ҳаёт дӯстем. Ягон вақт шидагие ки мисол дар ягон тӯй маърака ягон ида ягон чида хезе барон хонаи шумо омада боша аз шумо хонаи ваё рафтагӣ бошен шидагиам хеле ягон вақт агар не барои чӣ тамом бош. Шеринагарын саволи аҷоиб қайд кардӣ барои ҳамо хита дар охири барнома ҷамъбастӣ мондем ки интересе шава не ластигап намедонам чимане ки на ягон ид на ягон праздник на ягон тӯй ягон ҷуда ман хонаи бароншонам нарафтам бароншонам хонаи мо омадагӣ неста
Ну фақат дамои интернет чак мекунем ки дар яконҷо бинем ки ҳамин офит шава обязательно намерам хонаи бароншонид гардак бо сиёмка мекунем дар интернет мепартон шеда ки мината бини зинда сарбаланд бошем бачаҳо ба ин барномаи мо ба анҷом мерасад бо кай сеюм частш мебурам мо шуморо мегем саволотро тайёр кардам нагирам шер бачаҳо ҳама вақт сарбаланд бихонем обод бошед